захираи оби ошомиданӣ дар ҷаҳон ҳарчанд ба таври кофӣ дар перияхҳои Антарктида, Гренландия ва Арктика ҷойгир шуданд, вале бинобар созгор набудани шароити иқлим тақрибан одамон дар ин минтақаҳо умр ба сар намебаранд. аз ҷониби дигар, ҳаҷми захираи оби тозаи ҳудуди мазкур беш аз 20 000 маротиб зиёд аз оби дарё ва кулу чашмаҳои ҷаҳон мебошад. дар шароити нобаробар мавҷуд будани захираҳои обӣ дар сайёра боиси зиёдшавии масоҳати биёбону регзор, коҳиш ёфтани экосистемаҳо мегардад. дар даҳсолаҳои охир бошад, таъсири тағйири иқлим ба ин раванд сурати бештар бахшида, маҳз омили мазкур барои аҳолии сайёра нигароникунанда мебошад, вале худи табиат ин ҳолатро дар ҳолати мувозинат нигоҳ медорад. гардиши фазои атмосферӣ, табдили намӣ дар таркиби оксиген ва мубаддалшавии он дар шакли боришоти моеъ ва сахт василаи фазои ягонаи кураи замин ин тафовутро дар низоми ягона таъмин месозад. сарфи назар аз чунин ҳолати табиӣ, миқдори боришот бо ҳаҷми хеле каму зиёд дар қитъа ва минтақаҳои ҷаҳон боиси таназзули ҳолати табиӣ ва равандҳои он мегардад. бояд қайд намуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ яке аз давлатҳои пешсаф дар масъалаи муаррифӣ намудани масъалаҳои бахшида ба обу иқлим дониста мешавад ва боиси хушбахтист ки санаи 12 декабри соли 2025 қатномаи навбатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба ҳифзи пиряхҳо ва криосфера бахусус дар минтақаҳои кӯҳсор аз тарафи маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба муҳити зист қабул гардид. бояд гуфт ки ин яке аз боиси бениҳоят хушбахтист ки ташаббуси ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз тарафи таҳия ва пешниҳод гардидааст, аз тарафи тамоми аъзои Созмони Милали Муттаҳид бо тариқи консенсус қабул гардида, ин қатнома бори дигар аз масъалаи бениҳоят муҳим будани масъалаҳои тағйирёбии иқлим, таъсири тағйирёбии иқлим ба захираёбӣ, бахусус коҳишёбии захираҳои пиряхҳо дониста мешавад. дар баробари ин ташаббусе ки айни ҳол дашт гардид, ҷумҳурии Тоҷикистон низ давоми соли ҷорӣ, яъне як маркази муҳими бахшида ба ҳифзи пиряхҳо дониста шуд ки бахусус дар охири моҳи май санаи 29 то 31 моҳи майи соли 2025 дар шаҳри Душанбе конференсияи байналмилалии сатҳи баланд оид ба омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид ки дар доираи он зиёда аз 2000 намояндаҳои аз 90 кишварҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид, аз ташкилотҳои байналмилалӣ, институтҳои сатҳи байналмилалӣ ва дигар ҷонибҳои ҳавасманд низ иштирок намуданд ки боиси фахр аст. дар натиҷаи конференсияи мазкур се ҳуҷҷати бениҳоят муҳим: якум, декларатсияи Душанбе оид ба ҳифзи пиряхҳо; дуюм, даъват ба амал барои ҳифзи пиряхҳои Душанбе; ҳамчунин сеюм, яъне нақшаи амал, муроҷиати роҳбарият низ пешниҳод гардид ки ҳам ин ҳуҷҷатҳо баъд аз баргузории конференс аз тарафи маҷмӯаи Созмони Милали Муттаҳид яъне қабул гардид ки ин се ҳуҷҷат дар сомонаи расмии Созмони Милали Муттаҳид бо 6 забон яъне нашр гардидааст ки метавонад тамоми ҷонибҳои ҳавасманд аз он дастрасӣ ва истифода намоянд. дар сайёра мавҷудияти мухталифи захираҳои табииро мушоҳида кардан мумкин аст. дар бисёр ҳолатҳо дар он ҷое ки гармии офтоб мерасаду заминҳо ҳосилхезанд, об нест ва боришот хеле кам аст. вале дар баробари ин дар рӯи замин кам нестанд минтақаҳое ки аз об серобанду аз гармии офтоб танқисӣ мекашанд. дар чунин ҳудуд дар як сол миқдори боришот то 4500 миллиметрро ташкил намуда, дар он ҷойҳое ки экосистемаҳои табиӣ ва кишзор ба боришот ниёз дорад, миқдори маҳдуд мушоҳида мегардад. намнокии атмосферӣ низ вобаста ба фаслҳои сол хеле нобаробар тақсим шудааст. хушксолии фалокатовари бисёрсолаи минтақаи африқоии Сахел дар қисми ҷанубии биёбони Саҳрои Кабир дар давоми 20 соли охир ки ягон маротиб борон наборидааст, як ҳудуди сабзпӯш ба ҳисоб мерафт, ҳоло ба ҳолати биёбон табдил ёфтааст. дар натиҷа ба амал омадани давраҳои намнокшавӣ ҷангалҳо ба даштҳо табдил шуда, тадриҷан минтақаҳои хушк, биёбонҳо ҳудудҳои навро фаро мегиранд. ҷиҳати муайян намудани ин ҳолати захираи барф аз тарафи мутахассисони маркази яхшиносӣ, мониторинги доимии ҳолати боришоти худи боришот ва ҳамчунин захирагарди ҷамъшавии захираи барф низ ба роҳ монда мешавад. бахусус мушоҳидаи захираи барф ҳар рӯза
айни ҳол аз тарафи марказ баромода шудааст ки маълумоти ҳар 10 рӯза бо таҳлилҳои захираи барф дар оид ба меъёрҳои бисёрсола таҳия гардиданд. 10 рӯзаи аввали моҳи декабр, 10 рӯзаи дуюм ва 10 рӯзаи сеюми таҳлили захираи барф таҳия ва пешниҳод гардидааст. Ва ҳамчунин рӯзои наздик таҳлили умумии захираи барф дар моҳи декабри соли 2025 таҳия гардида дар мувофиқа бо солҳои қаблӣ ва меъёри бисёрсола пешниҳод карда мешавад. аз ҷониби дигар дар масоҳати 260 миллион гектар замини кишавандаи ҷаҳон як қисми асосии оби тоза масраф мегардад. ҳамин гуна барои истеҳсоли 1 тонна гандум аз заминҳои обӣ 1,5 то 2000 метри мукаб, барои 1 тонна пахта аз 3 то 4000 метри мукаб ва барои 1 тонна биринҷ зиёда аз 5000 метри мукаб об сарф мешавад. ки ин ба худи равандҳои метеорологӣ вобастагӣ дорад. Чунин ҳолатҳо дар рафти таҳлилҳои 5-сола ва 10-сола аз тарафи мутахассисони маркази яхшиносии агентии обовошиносӣ маълум мегардад ки чунин ҳолати хушксолӣ қисман дар солҳои қаблӣ низ бахусус дар соли 2017 пеш аз ин дар соли 2008 низ чунин ҳолатҳо мушоҳида шуда буданд ки дар давоми сол, яъне дар давраи саршавии давраи тира моҳу то зимистон боришот бениҳоят кам ба қад гирифта шуд. Ин ҳолат бояд гуфт ки дар мушоҳидаи бисёрсолаи равандҳои иқлимии ҷумҳурии Тоҷикистон ғайримуқаррарӣ арзёбӣ мегардад ки барои боз ҳам дақиқтар муайян кардани омилҳои асосии ин раванд мутахассисони худи маркази яхшиносӣ ва ҳамчунин мутахассисони маркази омӯзиши тағйирёбии иқлими агентии обовошиносӣ ба таҳлилҳои равандҳои метеорологӣ ва худи дигар омилҳои ки ба муҳити зист таъсир мерасонанд ба роҳ мондаанд. тоҷикистон дорои захираи бузурги табиӣ аз қабили дарёҳо, кӯлу обҳои зеризаминӣ ва пиряхҳо мебошад. маҳз пиряхҳо манбаи асосӣ ба ҳисоб рафта бузургтарин сарчашмаи об мебошанд. пиряхҳо ҷамъкунандаи оби тоза буда масола беш аз 25% ҳаҷми ҷараёни дарёҳои Тоҷикистонро ташкил медиҳанд. пиряхҳо хосияте доранд ки ҷараёни дарёҳоро дар дохили сол ва ҳам тӯли солҳои бардавом танзим менамоянду дар солҳои хушку гарм 50% оби дарёҳоро таъмин менамоянд. дар солҳои сербориш боша захираи худро афзоиш дода 8476 километри мураббаъро фаро гирифтаанд ки ба 6% ҳаҷми масоҳати ҷумҳурӣ баробар аст. тибқи иттилои олимони соат дар ҳавзаи пиряхҳои мамлакат 13 маротиба ҷараёни оби солонаи Тоҷикистон ки баробар ба 614 километри мукабб аст фароҳам омаданд. гиреҳи асосии яхбандӣ дар мавзеи пайвасти қаторкӯҳҳои баландтарини мамлакат аз қабили Академияи илмҳо Дарвоз, Пётри Як, Ванҷ Язғулом ва Ҳисору Ромид ҷойгир мебошанд. пиряхҳо инчунин дар қаторкӯҳҳои Рӯшон, Шуғнон, Ишкошин, Шоҳдара, Ховаркӯл ва болоби дарёи Зарафшон захира шуданд. дар ин гиреҳу қаторкӯҳҳо хусусиятҳои орографӣ ва иқлимӣ барои ташаккули пиряхҳо шароити мусоид фароҳам овардааст. дар гиреҳи яхбандии пиряхи Тоҷикистон бошад беш аз 5000 километри мураббаъ майдони кристалли ях воқеъ гардидааст. вобаста ба мониторинги доимии ҳолати захираи барф дар ҳудуди кишвар аз тарафи маркази яхшиносӣ се усул баромонда мешавад. якум яъне ҳама рӯза мушоҳидаи ғафси қабати барф тариқи стансияҳои обовосанҷии агентии обовошиносӣ ки маълумот ҳама рӯза ба марказ ворид мегардад. ҷиҳати дар натиҷа аз тарафи мутахассисон пешгӯии раванди тармафаворӣ дар ҳудуди кишвар пешгӯӣ карда мешавад. ҳамчунин маълумоти таҳлили 10-рӯза ва моҳонаи захираи барф дар ҳудуди кишвар низ таҳлил ба ҳукумати кишвар ва ба дигар вазорати идораи дахлиёт пешниҳод мегардад. усули дуюме ки аз тарафи мутахассисон баром монда мешавад яъне гузарондани мушоҳидаҳои барфчейникунӣ бо усули пиёда дар ҳавзаҳои калидии кишвар баром монда мешавад ки дар ин усул дар 8 ҳавзаи калидии кишвар дар нуқтаҳои
مقرر گردیده، یعنی در نقطه‌های نظارتی، یعنی مشاهده قبط برف، غفصی آن، زیچی و آبنوکی آنها معین می‌گردد که در عموم این معلومات برای پیشگویی کردن آبنوکی دریاها نیز برآورده می‌شود. سوم اصول که از طرف خود اگنتی با اوشنو به واسطه برآورده می‌شود، یعنی گذراندن مشاهده‌های آیروویزولی با واسطه چرخبال در آخر ماه مارس و اول ماه اپریل دانسته می‌شود که در تمام منطقه‌های کوهستان جمهوری تاجیکستان طریق خط سیری پروازهای آیروویزولی برآورده می‌شود و از جدول‌های برفچین‌کنی در منطقه‌های بلندکوه بلندی قبط برف نیز معین می‌گردد. همه این معلوماتی که طریق سه اصول به دست می‌آیند در برابر این از طرف مرکز آبشناسی اگنتی با آبشناسی در یک جایگی با مدل‌های ماهواره‌ای و برنامه ماتسنو این تحلیل کرده می‌شود و با در یک جایگی با نتیجه کارهای تحقیقاتی صحرایی ذخیره برف در تمام حدود کشور یعنی معین می‌گردد و آبنوکی آنها نیز پیشگویی کرده می‌شوند که همه این معلومات‌ها برای پیشگویی کردن آبنوکی در دریاها در دوره موسمی یعنی پیشگویی کرده می‌شود و این معلومات ضروری به حکومت کشور، به وزارت دارایی دخلدار بخصوص به سمت هیدروانرژی و سمت کشاورزی پیشنهاد می‌گردد. گیره دویم یخبندی در موضع پیوند قطارکوه استقلال و بابرگذر جاگیر شده. پیریخ‌های اندازه‌شان میانه تقریبا به 1 کیلومتر مربع برابر میباشند. پیریخ‌های تا 1 کیلومتر مربع مساحت داشته تقریبا 80% شماره پیریخ‌ها را تشکیل می‌دهند، ولی پیریخ‌های بیش از 1 کیلومتر مربع مساحت داشته 20% شماره عمومی پیریخ‌ها را فرا گرفتند. اما چنین پیریخ‌ها 85% همه مساحت پیریخ‌ها را تشکیل می‌دهند، یعنی شماره‌شان کم باشد هم ولی مساحت کلان را فرا گرفتند. پیریخ‌های خود با وجود شماره بیشتر را تشکیل دادند، فقط 15% میدان عمومی حوزه پیریخ‌ها را در مملکت در بر میگیرند. قسم بیشتری یخبندی را پیریخ‌های وادگی تشکیل داده. آنها شکل‌های ساده، مرکبی، شاخه‌دار و آویزان دارند. اندازه پیریخ‌های وادگی گوناگونند. از 10 تا 100 کیلومتر مربع مساحت را فرا گرفتند. پیریخ‌های تاجیکستان و زرافشان و ده‌های دیگر با این شکل کریستال یخ منسوب میباشند. چون این پیریخ‌ها 3 شماره عمومی پیریخ‌های مملکت را تشکیل میدهند، ولی از روی میدان فرا گرفته‌شان از 2 حصه یخبندی را در بر میگیرند. زبان‌های پیریخ‌های وادگی نسبت به چند دیگر نمودی پیریخ‌ها خیلی پست آمده، اکثرا تا بلندی 2500 3000 متر از سطح بر. عادتاً سطح اساسی آنها با مورین سنگپاره‌ها روی پوش شدند که نشانی حرکت کننده آنها می باشد. شکل جاگیرشوی عمودی یخبندی تفاوت نقطه پست و بلندی پیریخ‌های کلان وادگی از 3000 تا 4000 متر را تشکیل می‌دهد. با تقسیمات و جاگیرشوی پیریخ‌ها حالتی واقع شوی آنها نسبت به طرف‌های افق تاثیر کلان می‌رساند. نشابی‌های شمال که نورهای آفتاب را کم قبول می‌کند برای تشکل و وجود پیریخ‌ها شرایط بهتر فراهم می‌آورد. در همه حوزه‌ها مقدار پیریخ‌های در نشابی‌های سمت شمالی واقع بوده 65 تا 70% همه مقدار پیریخ‌ها را تشکیل می‌دهد. در نشابی‌های سمت جنوبی آفتابرویه باشد حصه پیریخ‌ها فقط 15-20% را در بر می‌گیرد. مرکز یخشناسی اگنتی آبشناسی یکی از سمت‌های مهم و اساسی آن مانیتورینگ دائمی پیریخ‌ها میباشد. یعنی قید نمودن ضرور است که بنابر سبب در حدود جمهوری تاجیکستان مقدار پیریخ‌ها زیاد بودن و رفت کارهای تحقیقاتی در همه آنها گذرانیدن امکانیت پیدا نمی شود، از این لحاظ در تمام حوزه دریاهای جمهوری تاجیکستان یک چند پیریخ‌های نظارتی، یعنی با زبان گلیتسالگی یا که با دیگر زبان گریم یعنی پیریخ‌های رپرزنتیوی را انتخاب نمودند که متخصصان ما همه ساله در دوره بهار، تابستان و تیر ماه وابسته به شرایط‌های تغییریابی اقلیم کارهای تحقیقاتی را با اصول‌های پیاده یعنی که با طریق صحرایی می‌گذرانند.
чунин таносуб дар майдони яхбандӣ ҳам мушоҳида мешавад, яъне дар самти ҷанубии қаторкӯҳҳо масоати пиряхҳо камтаранд. дар самти ҷануб обшавӣ ва коҳишёбии масоати пиряхҳо бо суръат идома меёбад. тавофути ҷойгиршавии пиряхҳо нисбат ба баландӣ низ фарқ мекунад. сабаби асосии ин ба сатҳ ва тақсимоти боришот вобаста мебошад. агар дар ҳавзаи дарёи сурхоби шимолӣ пиряхҳо то баландии 2300-2400 метр поён фуромада бошанд, пас дар мавсеи ховаркӯл ва болооби дарёи марғоб аз 4400 метр поён воқеъ нагардидаанд. ба ҳисоб меёнад сатҳи поёнии пиряхҳо аз ғарб ба самти шарқ тамоюли болобароянда доранд. агар дар ғарб ҳавзаи дарёи кофарниҳон қисми поёнии пиряхҳо дар баландии 3650 метр воқеъ шуда бошад, он гоҳ дар ҳавзаи ховаркӯл дар баландии 4860 метр ҷойгир шуданд. самти нишебиҳо соярӯй ва ё офтобрӯя будани ҷойгиршавии нишебиҳои мухталиф аз якдигар тафовут доранд. одатан пиряхҳо дар нишебиҳои шимолии соярӯй нисбат ба пиряхҳои самти ҷануб 200-300 метр поёнтар ҷойгир шуданд, ки маънои то ҳадде устувор будани онҳоро нишон медиҳад. сатҳи болоии пиряхҳо аз баландии қаторкӯҳҳо ва қуллаи шонаҳои атрофи онҳо вобастагӣ дорад. тибқи иттилои олимон, тағйирёбии иқлим ба давраҳои ҳар 12-15 сол, 30 сол, 70 сол, як аср ва бисёрасра маълум аст. тағйироти яхбандӣ ба ҳамин қонуният вобаста мебошаду қисмате аз пиряхҳоро, ки ба ин тағйирот дучор мешаванд, пиряхҳои муҳаррик ё набзонӣ баъзан беқарор ҳам меноманд. ҳамзамон вобаста ба рафти корҳои таҳқиқотӣ қайд намудан зарур аст, ки соли 2025 яке аз солҳои бисёр муҳим ва бисёр, агар бо забони оддӣ гӯем, пурбарор барои мутахассисони яхшинос, аз ҷумла яъне сохторҳое ки дар самти яхшиносӣ ё ин ки дар самти аномиглиатсиология фаъолият мекунанд бисёр муҳим буд. чунки дар соли мазкур якчанд ташаббусҳои байналмилалӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ қабул шуд ва вобаста ба ин дар асоси бандҳои нақшаи чорабиниҳои агентияи обу ҳавошиносӣ ва барномаи давлатӣ оид ба омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳои Тоҷикистон барои солҳои 2010-2030, инчунин дар асоси нақшаи чорабиниҳои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳифзи пиряхҳо дар давраи тобистони соли ҷорӣ аз ҷониби мутахассисони маркази яхшиносӣ 28 маротиба корҳои таҳқиқоти саҳроӣ гузаронида шуд, ки ин яке аз дастовардҳои бисёр муҳим мебошад ва дар пиряхҳои назоратӣ вобаста ба ҳолати кунунии онҳо корҳои омӯзишӣ ба роҳ монда шуд. табиист, ки ҳамаи пиряхҳо ба самти нишеб ҳаракат намуда, суръати ҳаракати шабонарӯзии онҳо 15-20 сантиметр ва баъзан аз 25 то 40 сантиметрро ташкил медиҳад. пиряхи зарафшон дар як шабонарӯз ба ҳисоби миёна 27 сантиметр ба пеш ҳаракат намуда, дар қисмати забонаш дар баробари обшавӣ дар солҳои камборишӣ ба ҳолати таназзул ҳам дучор мегардад. давраи набзонии пиряхҳо на танҳо аз тағйироти иқлим, балки аз ҷойгиршавии макони пиряхҳо, шакли ҷойгиршавӣ, афзудани масса ва боришот вобаста мебошад. тӯли сол дар болои пиряхҳо миқдори муайяни барфу фирнҳо ҷамъ мешаванд. агар обшавии барфу фирнҳо ва ях аз камбориш бештар бошад, он гоҳ пиряхҳо ба таназзулу нобудшавӣ рӯ меоваранд ва агар камборишии барфу фирнҳо дар болои пирях аз миқдори обшавӣ бартарӣ дошта бошад, он гоҳ андозаи пиряхҳо афзоиш меёбад. дар чунин ҳолат зери таъсири ҷозиба миқдори зиёди пирях ба ҳаракат омада ба нишебии водӣ бо суръати баланд ҳаракат мекунад. мутахассисони мо бо дастгириҳои бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти агентияи обу ҳавошиносӣ бо тамоми таҷҳизотҳои соҳавӣ, яъне таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. мутахассисони мо барои омӯзиши яъне самтҳои метеорологӣ ва гидрологии пиряхҳо фаъолият намуда, яъне бо истифода аз таҷҳизотҳои албедо, яъне барои омӯзиши нурпошии офтоб, таҷҳизотҳои замонавӣ, яъне барои омӯзиши ҳарорати қабатҳои ях ва худи қабатҳои моренаҳо, инчунин барои омӯзиши миқдори хориҷшавии об аз пиряхҳо мунтазам фаъолият менамоянд ва бо таҷҳизотҳои замонавӣ таҷҳизонида шудаанд. дар баробари ин қайд намудан зарур аст, ки аз ҷониби мутахассисони маркази яхшиносӣ дар давоми соли 2025 3 маротиба мушоҳидаҳои
аэровизуалӣ ҷиҳати омӯзиши қабати барф ва кӯлҳои пиряхи ҳамзамон, кӯлҳои рахнашаванда гузаронида шуд. Дар баробари ин, дар фасли зимистон 28 маротиба корҳои омӯзишӣ бо усули пиёда дар тамоми ҳавзаи дарёҳои ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба қабати омӯзиши барф гузаронида шуд, ки дар умум аз ҷониби мутахассисони Маркази яхшиносӣ Агентии обу ҳавошиносӣ дар давоми соли ҷорӣ зиёда аз 59 маротиба корҳои таҳқиқоти саҳроӣ бо усули пиёда ва бо усули чархбор низ гузаронида шуд. ҳамин гуна суръати пиряхҳои ҳаракаткунанда дар як шабона рӯз ба 10 метр баробар мешавад. пиряхи ба пеш ҳаракат карда зери таъсири ҳарорати баланди атмосферӣ бо суръат об шуда боиси таназзули пурра мегардад. дар тоҷикистон пиряхҳои муҳаррик хеле зиёданд, ки пиряхҳои хирисон, деҳдал, фартанбек, мушкету ва равакро номбар кардан мумкин аст. яке аз омили асосии табиии тағйирёбии ҷараёни дарё ва масоҳати яхбандиҳо аз миқдори боришоти атмосферӣ вобаста буда, сарфи назар аз ин ҳангоме ки ҳарорати ҳаво зиёд мешавад, боиси таназзулёбии пиряхҳо мегардад. 10 солаи амал барои дастгирии илмҳои криосфера барои солҳои 2025-2034 дониста мешаванд. Агентии обу ҳавошиносӣ бахусус ҳамчун мақоми ваколатдор дар самти ҳифзи захираҳои обӣ, яъне мониторинги доимӣ ва ҳифзи пиряхҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон нақша чорабинои худро низ ба роҳ мондааст ва ҳамчунин дар асоси дастури худи пешвори муаззами миллат муҳтарам президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барномаи давлатии оид ба омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, ки барои солҳои 2010-2030 пешбинӣ шудааст, дар нашрияи нав бо тағйироти иловаҳо вобаста ба ин 10 солаи навбатӣ низ таҳия гардида истодааст, ки рӯзҳои наздик барои таздиқ ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод хоҳад гардид. пиряхҳо дар қаторкӯҳҳои Тоҷикистон асосан дар баландиҳои 3400 то 5800 метр ҷойгир шуданд, яъне ҳудуди 1804 метр баландтар аз хати барфӣ воқеъ гардиданд. яке аз масъалаҳои мубрами замони ҳозира ҳолати номатлуби пиряхҳо дар кураи замин дар шароити гармшавии глобалӣ умуми сайёравӣ мебошад. муқаррар карда шудааст, ки ҳарорати ҳаво дар кураи замин ба ҳисоб меёна тақрибан ба 1,6 дараҷа баланд шудааст, ки ин вазъият ба пайдоиш, захирашавӣ ва таҳаввулоти пиряхҳо беасар намемонад. гарм шудани ҳарорати ҳаво, захира шудани барфҳо ва ташаккули пиряхҳоро коҳиш медиҳад. корҳои таҳқиқотӣ солҳои охир нишон медиҳад, ки яъне вобаста ба таҳқиқотҳои соли 2024 ва соли 2025, ки дар пиряхи хирсони ҳавзаи дарёи Ванҷоб гузаронида шуд. пиряхи мазкур айни ҳол дар ҳолати таназзул қарор дошта, зиёда аз 824 метри худро аз даст дода ва қафонишинӣ кардааст. инчунин яке аз пиряхҳои назоратии дигар, ки ин пиряхи деҳдали ҳавзаи дарёи Сурхоб мебошад, ки дар соли 2025, яъне моҳи сентябр, октябр ва моҳи ноябри соли 2025 якчанд маротиба ҳаракатҳои бисёр калон карда, ки онро низ мутахассисони мо мунтазам зери назорат қарор дода, яъне соли 2024-2025 дар пиряхи мазкур корҳои таҳқиқотӣ ба роҳ монда шуда буданд. яъне натиҷаи корҳои таҳқиқотие, ки дар соли 2024 дар пиряхи деҳдали ҳавзаи дарёи Сурхоб гузаронида шуд, натиҷаи таҳқиқот нишон медод, ки пирях бисёр дар ҳолати коҳишёбӣ қарор дорад ва забонаи пирях зери моренаҳое, ки зиёда аз 25 то 80 сантиметр ғафсӣ доштанд, пурра зери моренаҳо мондааст. аммо дар соли 2025 бинобар сабабе, ки дар моҳи апрели заминларзае, ки дар минтақаи мазкур ба қайд гирифта шуда буд ва қабатҳои болоӣ, яъне кашолаяхҳое, ки дар қисмати ғизогирии пирях воқеъ ҳастанд, тарқишҳои зиёд ба амал омада ва пиряхро
ба ҳаракат кардан водор намуд ва дар моҳи сентябри соли 2025 пиряхи мазкур ба андозаи 4040 метр ба дохили дараи Сафедоб ҳаракат намуда буд ва баъд аз он мутахассисони маркази яхшиносӣ онро пурра зери назорат қарор дода пиряхи мазкур боз дар ҳолати номувозинатӣ қарор дошта ва 25 октябри соли 2025 пиряхи мазкур боз ба андозаи 5100 ва 5130 метр боз ҳаракат кард. Мутахассисони маркази яхшиносӣ бошад мунтазам корҳои таҳқиқотиро дар минтақаи мазкур ба роҳ монда бо сокинони маҳаллӣ оид ба хавф ва канда шудани он корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронданд. Инчунин тибқи мушоҳидаҳои моҳворавӣ ва омӯзиши фосилавии мутахассисони маркази яхшиносӣ муайян карда шуд ки пиряхи мазкур дар моҳи ноябри соли ҷорӣ низ боз ба ҳаракат даромада ба андозаи 520 метр боз ба поён ҳаракат намудааст ва мутахассисон баъд аз корҳои таҳқиқотие ки дар моҳи декабр ба роҳ монданд ба хулосае омаданд ки айни замон пирях дар ҳолати хавфнок қарор надорад, чунки минтақаи ғизогирии пирях бинобар сабаби сард будани ҳаво дар ҳолати оромӣ қарор дорад ва инчунин мутахассисон қайд намуданд ки вобаста ба тағйир ёфтани боду ҳаво ва аз ҳад зиёд шудани гармшавӣ ҳаракати пирях боз пешгӯӣ карда мешавад. боиси ёдоварист ки мутахассисони маркази яхшиносӣ айни замон ҳолати кунунии пиряхҳои назоратиро вобаста ба аксҳои моҳворавӣ ва омӯзиши фосилавӣ мунтазам зери назорат қарор дода оид ба хавфи кандашавии онҳо ва хатари онҳо ба минтақаҳои аҳолинишин бо сохторҳои дахлдор ҳамкориҳоро зич ба роҳ монда истодаанд. мутаассифона имрӯз об шудани пиряхҳо нисбат ба ҳаҷми захирашавӣ бартарӣ дорад ки боиси кам шудани масоҳат ва захираи онҳо мегардад. тибқи арзёбиҳо пиряхҳои тоҷикистон дар давоми 50 соли охир беш аз 1000 адад кам гардидааст. мушоҳидаҳои пиряхҳои тоҷикистон ки аз соли 1930 то ҳоло идома доранд аз он гувоҳӣ медиҳад ки ба ҳисоби миёна 33% масоҳати пиряхҳо коҳиш ёфтааст. аз ин лиҳоз омӯзиши ҳаматарафаи пиряхҳои тоҷикистон дар марҳилаи гармшуда истодаҳии иқлим дорои аҳамияти муҳими илмиро доро мебошад. ҳамин гуна дар тӯли 50 соли охир дар ҳавзаи дарёҳои Ванҷ, Ғунд, Бартанг ва Шоҳдара майдони яхбандиҳо аз 25 то 30% коҳиш ёфтаанд. дар баробари корҳои саҳроӣ боз бо тариқи барномаҳои компютерӣ, яъне бо тариқи омӯзиши фосилавӣ, яъне аксҳои моҳворавӣ омӯзиши пиряхҳоро мунтазам ба роҳ мемонанд. маъзан ҳамин таҷрибаи бои мутахассисони маркази яхшиносӣ буд ки дар соли ҷорӣ оид ба ҳаракати навбатии пиряхи деҳдали ҳавзаи дарёи Сурхоб ки дар ноҳияи Тоҷикобод ҷойгир аст ва дар соли ҷорӣ якчанд маротиба ҳаракат намуда сокинони маҳаллӣ ва сохторҳои дахлдорро бисёр дар ташвиш гузошта буд. вобаста ба аксҳои моҳворавӣ доимо мавриди омӯзиш қарор дода, вобаста ба ҳаракатҳое ки дар давоми моҳи ноябр якчанд маротиба ҳаракат намуда ва дар умум ба масофаи 520 метр дар моҳи ноябр ки ҳаракат карда буд, мутахассисони маркази яхшиносӣ бо истифода аз аксҳои моҳворавӣ ҳаракатҳои доимии онро мавриди омӯзиш қарор дода ва вобаста ба ҳолати кунунӣ ва вобаста ба миқдори ҳаракатҳои он ба сохторҳои дахлдор хавфноки ҳаракати он мактубҳо фиристодаанд. саргаҳи водии дарёи Хингоб яке аз гиреҳҳои калони пиряхҳо ба ҳисоб рафта, дар он ҷо пиряхи гандо, гармо ва тақрибан то 200 пиряхи хурду калони дигар воқеъ гардиданд. пиряхи гандо дар саргаҳи шахоби рости дарёи Хингоб 18 километр дарозӣ ва 55 километри мураббаъ масоҳат дорад. пиряхи гармо бошад дар саргаҳи шохоби чапи дарёи мазкур дар қаторкӯҳи Академияи илмҳо ва шимолии қаторкӯҳи Дарвоз ҷойгир мебошад. дарозии ин пирях 27,5 километр ва масоҳаташ 153,3 километри мураббаъ мебошад. солҳои охир тибқи мушоҳида сатҳи болоии пиряхҳои мазкур бо суръатоб шуда ва пораҳо тақсим мешаванд. пиряхи гармо аз соли 1932 то солҳои охир қариб 10 километр кӯтоҳ шуда ба ҳисоб миёна таназзули он соли 100 метрро ташкил медиҳад.
дар тамоми ҳавзаи дарёҳои ҷумҳурӣ зиёда аз 30 пиряхҳои назоратӣ ҷойгир аст, яъне вобаста ба пиряхҳои назоратӣ, омӯзиши пиряхҳои назоратӣ, тамоми пиряхҳои минтақа, ҳамон минтақаҳое ки ҷойгир ҳастанд баҳо дода мешавад. аз ҷониби мутахассисони маркази яхшиносӣ ҳамасола бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар якҷоягӣ бо мутахассисони варзидаи дигар сохторҳо, ҳамзамон мутахассисони хориҷия дар пиряхҳои назоратӣ корҳои таҳқиқотӣ гузаронида мешавад. аз ҷумла дар пиряхи ГГП ҳавзаи дарёи Зарафшон ки дар соли ҷорӣ 2 маротиба корҳои омӯзишӣ аз ҷониби мутахассисони маркази яхшиносӣ гузаронида шуд. як маротиба бо мутахассисони донишгоҳи метеорологии Финляндия дар пиряхи мазкур корҳои таҳқиқотӣ ба роҳ монда шуд ва ҳамзамон бори дуюм боз ҷиҳати пурратар омӯхтани пиряхи мазкур боз дар якҷоягӣ бо тамоми мутахассисон, яъне мутахассисони яхшиноси давлатҳои Осиёи марказӣ аз ҷониби мутахассисони маркази яхшиносӣ корҳои таҳқиқотӣ ба роҳ монда шуд ва ҳолати кунунии пирях баҳогузорӣ карда шуд. ҳамин гуна пиряхҳо дар худ миқдори калони оби ширинро захира менамоянд ва аз ҷиҳати биологию экологӣ хеле тоза мебошад. пиряхҳо тавассути тадриҷан гудохта шуданашон давргашти дарёҳоро ба низом меоваранд. усулҳои сербориш чун дар обанборҳо ва дар пиряхҳо об захира мешаванд, солҳои камбориш онҳо об шуда захираи оби ҷориро мӯътадил мегардонанд, яъне норасоии обро ҷуброн мекунанд. аз ин ваҷҳ дар солҳои камбориш аҳамияти пиряхҳо басо муҳиманд ва дар фасли гармисол ки зироат ба об эҳтиёҷ дорад, об шудани пиряхҳо ин масъаларо бартараф менамояд. давраи гудозиши пиряхҳо беш аз 4 моҳро фаро мегираду тақрибан аз нимаи дуюми моҳи май то нимаи аввали моҳи сентябр идома меёбад. вале солҳои охир мушоҳида мегардад ки раванди обшавии ҳавзаи пиряхҳо на дар моҳи сентябр балки дар нимаи дуюми моҳи октябр ба анҷом мерасад. ҳамин гуна ҳамасола шурӯъ аз моҳи феврал то моҳи май дар мамлакат арзёбии захираи барфу пиряхҳо сурат мегирад ки дар ин самт агентии обуҳавошиносӣ таҷрибаи зиёд дорад. вобаста ба боз ҳам дақиқтар ва пурратар баҳо додани ҳолати захираи барф ва нақшабандии ҷиҳати муайян намудани захираи барф ва пешгӯӣ кардани обнокии дарёҳо дар давраи мавсим, тибқи нақшаи худи маркази яхшиносӣ ва худи агентии обуҳавошиносӣ аз тарафи марказ дар соли 2026 аз моҳи январ то моҳи март, яъне гузарондани корҳои барфченкунӣ бо усули пиёда дар як қатор ҳавзаҳои калидии кишвар низ ба нақша гирифта шудааст ки дар рафти ба роҳ мондани чунин корҳои тадқиқотии саҳроӣ, захираи барф дар ҳудуди кишвар дар ҳавзаҳои калидӣ, обнокӣ ва зичии онҳо муайян мегардад ки баъд аз ин таҳлилҳо дар мувофиқа бо таҳлилҳои моделҳои кайҳонӣ моҳворавӣ ин захираи барф пурра дар ҳудуди кишвар муайян гардида пешгӯӣ мегардад ки ин маълумотҳо барои таҳлили раванди самтҳои гидроэнергетика ва кишоварзӣ низ ба роҳ монда мешавад. соли охир ба раванди мазкур институти масъалаҳои об, гидроэнергетика ва экология ва маркази омӯзиши пиряхҳои академияи миллии илмҳо ҳам машғул гардида дар сурати коркарди якҷояи асноди ҷамъовардашуда ҳамчун мавзӯъҳои илмӣ барои мутахассисони ҷавон аҳамияти муҳим доранд. дар ин замина мутахассисони маркази обуҳавосанҷии агентии обуҳавошиносӣ то 1 марти соли 2026 гардиши фазои атмосфериро дар мамлакат вобаста ба ҳаҷми боришот арзёбӣ намуданд. агентии обуҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зист назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешгӯии мавсимӣ, яъне ки барои фасли сармо пешниҳод менамоем, яъне ки мо бо мутахассисони Русия ҳамасола пешгӯии мавсимиро тайёр менамоем ва яъне ки мавсими зимистони имсола ҳарорати ҳаво дар ҳадди меъёр ва дар баъзе ноҳияҳо аз меъёри иқлими 1 дараҷа гарм пешбинӣ шудааст ва инчунин бурдани боришотҳо дар ҳадди меъёр ва дар моҳи феврал бошад дар минтақаҳои кӯҳӣ
огоҳӣ аз меъёри иқлимӣ зиёд дар назар аст, яъне ки ворид шудани циклонҳо бештар аст дар фасли зимистон, яъне ки боиси гарм омадани фасли зимистон мегардад. рӯзҳое ки бо мавҷҳои сардам ворид мегарданд, боиси паст шудани ҳарорати ҳаво ва боридани барф низ дар назар аст. Аслан ба ҷумҳурӣ яъне ки ворид шудани циклонҳо пай дар пай ворид мегарданд. дар маҷмӯъ боришоти барф пешгӯӣ карда мешавад ҳам дар минтақаҳои кӯҳ, ҳам дар водиҳо дар фасли сармо, яъне ки дар фасли зимистон. сарфи назар аз таъсири иқлим ва коҳиш ёфтани ҳаҷми боришоти барф дар минтақаҳои кӯҳии минтақаҳои ҷаҳон ки табиати мамлакати мо истисно нест, хабари то ҳадди меъёри бисёрсола боридани барф дар минтақаҳои кӯҳӣ барои зиёд гардидани захираи барф дар ҳавзаи Пиряхҳо дар соли 2026 мусоидат менамояд.